ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Пирназарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Пирназарзода Диловар Маҳмадназар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Абдулло Абдураҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод намудани Убайдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Убайдуллозода Ғолибхонҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нӯмон ибни Собит озод намудани Асомуддинзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Асомуддинзода Тоҷиддин Исломиддин аз вазифаи ректори донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нӯмон ибни Собит озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Зинатуллоҳ Бурҳон бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии литсей-интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Баҳром Мансур аз вазифаи директори муассисаи давлатии таълимии литсей-интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Раҳмоншо муовини якуми директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Мансур Хуҷавалӣ муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Убайдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Убайдуллозода Ғолибхонҷон сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетикаи Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон таъин намудани Исматзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исматзода Саъди Маҳдӣ директори муассисаи давлатии Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат таъин намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Зинатуллоҳ Бурҳон директори муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ректори донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нӯмон ибни Собит таъин намудани Зокирзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Зокирзода Нусратулло Мелик ректори донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи имоми аъзам Абу Ҳанифа Нӯмон ибни Собит таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ғайратзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ғайратзода Лайло Диловар директори муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Комилён Файзалӣ Саъдулло бинобар сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси муассисаи давлатии комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 марти соли 2021